Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ. Ҳама каса бардруи азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон соза. Я ду рӯз буд набудем дам гирифтем. Ба фикрам гӯшои шумо ҳам дам гирифта, ҳами овозои хинаки мо. дӯстони азиз, кам-кам шӯхӣ мекунем. Дар имрӯза наворо мошини Opel Zafira астай, мошинои 7-одамае ку мошинои Zafira хай фаҳмидем хеле мошин астай. Дута замин астай, ҳардаш да ваҳдатай аз 45000, дигариш 55000. Хона астай дар ноҳияи Вахш 6000 сомон. Хона астай дар ноҳияи Ҳамадонӣ. Магазин астай дар бозори Корвон, халаденик, термос, телевизор ҳам хеле чизои рӯзгор мефурӯша. Квартира астай дар шаҳри Левакан, шаҳри Норак, ноҳияи Кушонён ва шаҳри Хуҷанд. Дӯстони азиз, ҳам чизе ки гуфтам ҳамаш ҳастай. Марҳамат видеои имрӯзаро тоғиша тамошо кунен. Чизе ки фурӯшӣ дошта бошед, мақсад ягон реклама дорем, фурӯшӣ ягон хона мошин, дар WhatsApp маро иш кунен ва ҳамун як дона лайки бепла, як дона лайки бепли бобогира биҷиқен. Касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки хонаҳои арзона пропускат накунен, канали мада чеохи ҳами қавақтона намегира. ҳамун як дона лайка биҷиқена подписатсия кунен. Ана ки мерем. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай Хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. боз ҳамин фирмара гап мезанем, баъд рекламаҳои қызиқ да мегзарем. Апашкоҳо модаро хоҳаро, я фирмара шумо да тавсия метаҳем, кор фақат барои занҳо, фарқиш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. Инами рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен, я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. Апашкоҳо модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам. Бародарои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. дӯстони азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. хаста набошен, лайкҳоро не ки фуромӯш накунен. шеҳрои нар раҳмат барои он бародарое ки дастгирӣ мекунанд, лайк меҷиқанд, дар комментария фикрҳои беҳтариншона менависанд. гап то надорум. шеҳрои нар дӯстони азиз, ана як магазина шумо да тавсия метаҳем, магазини акай Аминҷон. адресаш шаҳри Душанбе ай бозори Корвон. Агар хато накунем, доставка ана шаҳри Душанбе да доранд. ана доставкаш бепулай мерава, мисол хонаҳотонда бепул доставка дора. мақсад хайхтон фаҳмиден. ана чизош сифат қатъи сифатош зурай. магазини калонай бисёр одамо мераванд, ай ҳамиҷа харид мекунанд, мақсад ана сифатош хубай гаранти метиҳа. магазини акай Аминҷонай инаоз як бародар мисол бо худаш рафта сиёмка кардаги бародари мо худаш мефаҳмонад ки чӣ хеле ай. бардорои азиз, шумо фақат гӯш кунед чӣ мега ози ҳамин бародар. рафтем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ман ҳастам Ҷубрилов Муҳаммад Давуд аз шаҳри Душанбе. Як мегзарем дар навори навбатӣ магазини бародари мо ай консервиро хеле ҳам хуб нархи арзон овардааст. номо шахида дака бугу, мақсад муштариё бишнава накан. фирмаи хуби арзони беҳтар инамия Силон. ина бародаро чӣ дар навори шумо мебинед, мардам ҳама айнаи консервиро муроҷиат мекарда. инаи консервиро чӣ хеле ки шумо дар навор дида истодаем. ози мақсад фирмаи хуб омадагиай. ина бародару разнисаша нигоҳ кунед ки бо ай чанд қадар калонтар будааст. ина фирмаи Селон. хай хулоса ба тамоми мақсад шарту шароит шаста. телевизор, мақсад халаделник, спиалка машина, ина термикс, пермикс ҳама чӣ овардагиай. бародари мо худаш бора хитои мезадай. хеле ҳам нархи дастрас аст. метавонед ки дар рақамҳои наи бародар занг бизанед. мақсад чизе ки дар кора доставка, усто, пусто ҳамаш бепулай бародаро. ай любой магазини Корвон ба нархи арзон мегирем бародаро. мақсад бурда дар хонатон мечаспона, мемона доставка, поставкаш ҳамаш бепул. ай дӯстони азиз, ҳамон лайкҳоро фаромӯш накунед. дақи мо дуогӯ бошед. ҳамин навор баҳри шумо аст. рақамош ҳаст ай бародар, рақамоша болои экран мемонем. имо WhatsApp дора. занг мезанед, маълумоти бештарро мегирем.
ана ака мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтум, ана ду замин астаи дар шаҳри ваҳдат 45-55 ина бардурои азиз якум замина гап мезанам. гӯш кунен, биқапен замини арзона шеруинар. И замине десем бардуро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ҷамоати Симиганҷ деҳаи Одилӣ дабудай 6 сотиқ заминай, не ки ай 6 сотиқ бардурои азиз бисёртарай мега. заминаш ҳамворай барои хона кардан тайёрай ов свеч ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мега. гирди замин сетка қати маҳкамай. нарша бардурои азизам ана 45000 сомон мега. 45000 сомон. кам тарак савдо мешава срочни пулшон дар корай. 230000 рубл мешде пули урусӣ қатӣ. номарои телефони поёнгиш имо ватсап дора. зангза замини арзона ай шаҳри ваҳдат бихарен. 45000 сомон. оли видеора то охиша тамошо ки хеле чизои арзон гарини бисёраи канали ма сохташ деге фақат ҳамин барои ана чизои арзон. дӯстони азиз, и хонаи десен ана квартирае. гӯш кунем бо диққат, не ки нархш арзонае. квартира афши бардаҷуно қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи Бисабур. шаҳри Норак, кӯчаи Бисабур, пеши автовокзалаш дабудай. духонага квартира не ки ранги сехонагаш кардагиян дар якум ошёна қарор доштай. ремонти хона чӣ хеле десен, ремонти замонавӣ, ремонти ба дараҷаи олиш кардагияй. ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. қариби хонада мактаби 5, вокзал, магазин, балниса, садиқ, бозори калонам наздик будай. хулосая ҷои зур дабудай да бардури азизам. нарша гӯш кунед чӣ хеле арзонай. нархеш 150000 сомон. пул мешид бози мехаридамаш да. пули урусӣ қатъи агар хато накунем 810000 рубл мешидай. номарои поёнгиш ватсап дора. зангзда маълумоти бештара бигирен. иморам дошта ина. бародарои ҷон, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накунен. и видеора имо ватсап чӣ сайте дорем падилитса кунен. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, ана як хонаи фасон бо. гӯш кунен. и хонаи десем бардуро қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, пешина Московский, пеши молбозорш дабудай. Московскийра, яъне ки мисол ноҳияи ҳамадонира пеши молбозорш дабудай. 6 сотиқ замин, 5 дар хонаи фасон кардагӣ, ремонтиш меонай, ов свет мега ҳастай, каналам наздик будай. ҳуҷҷатош 100%. ошхона, баня, дегдонхона, ҳоҷатхона, ҳезмхона дора. гирди хона бардурои азизам маҳкамай, дарвозаи фасон часпондагӣ, ҳавлиш стяжка кардагиай. ҳавлиш мисол бо стяжка кардагиай. ягон лексус дошта бошӣ, медрои ҳавлишда ҳавлиш ҷазир намешавад, не баллонои мошина ҷазир намешава. дӯстони азиз, ина видео шароӣ кардагиай марҳамат тамошо кунед. нархеш нигаҳ кунед чӣ хеле арзонай. 255000 сомон. 255000 сомон. пули урусӣ қатӣ 1390000 рубл мешидай. марҳамат ҳама ҷои хонара тамошо кунен. агар мисол шумо ҳам агар хона, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, метавонед ки сурат ё мисол намхели видео кунен. телефона не ки ростакине, телефона бараки қапида сёмка кунен. вақти мисол монтаж карданда полни видео, мисол полни экран меояда. бардури азизам, хехтон фаҳмиден. тамошо кунен, маълумотша дар бар экран навистагиам. зангш бизанен, хонаи арзона аз ноҳияи ҳамадонӣ бихарен. пеши молбозорш дабудай. ана 255000 сомон, 1390000 рубл. ина бардури азиз барои шумо бо пафтор кардам. рафтем, навор давом дорад. бародарои қандам, акум мегзарем ба шашум эълони имрӯза. гӯш кунен. дар аввали видео гуфтам ки ду замина, якум замин шаузе гирзаштем рафтем, и диюм замин шай гӯш кунен. и замине десем бардуро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлолишда, пеши хонаҳои президентӣ гуфтагиай. 6 сотиқ заминай, замин барои мисол хона кардан тайёр будай, мақсад замини рижди хушрӯ. ов свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100%. гирди замин маҳкам чӣ хеле десен, я мошин санги калон, я мошини дига қам овардагӣ будиян. қариби хонада мактаб, ана магазин, масҷид, медпункт наздик будай. нарша бардурои азизам, ана гӯш кунен чандай. 55000 сомон ай нархеш. 55000 сомон.
пули урусӣ қатъи 290,000 рубл мешидай. ҳарди номерош имо ватсап дора, занг зада ана замини арзона аз шаҳри ваҳдат бихарен. деҳаи истиқлолишда. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам як хона ҳастай дар ноҳияи Вахш 60,000 сомон. Бисёр бовар накардем, гуфтем ки саграча барои просмотриш да дурӯғ гуфти сеҳ. Не шеруинар, ҳам чизе ҳастай реални чизе ҳастай конкрет ниша гуфтан дар кор. Бо диққат иса гӯш кинен. Дӯстони азизи, хонаи десен як ҷои зур дайне ки гӯш кинен. Хонаи фиши бардуруғ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, қишлоқи Бағара, наздики бозори Бағара да будай. 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардаги чихеле десен ремонтиш миёна гуфтагиай. Бо 2 хонаи времянкаи дигара фундаментош рехтагиай. Ов свеч мега ҳаста, ҳуҷҷатош 100%, 200 дона смен блок дора, як кам аз шебени майда овардагиян, як кам аз санги калон ва 20 тахтаи 5 метраи дигарам доштай. хариби хона да заправка, мактаб, магазин, масҷид наздик будай. Нарша бардурои азизам 60,000 сомон. 60,000 сомон. пули урусӣ қатъи ана 300,000 рубл мешидай. марҳамат, номерои телефонош ҳастай, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба 8 элони имрӯза. хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. бардурои азиз, ҳамин мошине десен ана сайти Сомонтиҷира нигоҳ кардам. ҳамин мошина ана бардуро и бародар нигоҳ кунен 43,000 сомонаш гуфтесай. не ки дар сайти Сомонтиҷи ҳами мошино бардурои азиз 50-55,000 ана нарх мондагиай. мақсад ки чӣ гуфтаниём? И мошина арзон гуфтесай. марҳамат, ина бо хитон интересоват кунен, мисол нигоҳ кунен, нархиш арзон айда. о бачаҷон, о майл. дӯстони азиз, Opel Zafira соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.616 мега, коробка механик. адрес бардуро шаҳраки Файзобод да будай, деҳаи Заркамар. адрес бардуро шаҳраки Файзобод, деҳаи Заркамар. нархиш 43,000 сомон мега. дӯстони азизам, пули урусӣ қатъи 220,000 рубл мешидай. долларшан дар бар экран навистагиам. номерош номерои Россияша ватсап дора. срочни пулшон дар корай, занг зада Opel Zafirara бихарем. дӯстони азизам, аз ки ҷое ки хона замин квартира намондесам, дар комментара бинависен. агар хона замин квартира дар кор набоша, просто дар комментара бинависен ки саудотиҷи беҳтарин. инам дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, бардурои қандам ана и квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. номи пешинаш Бохтара, касе намедона. рӯ парои балнисаи Кушониён да будай. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 31 квадратни метр. ремонти хона евроремонт кардагӣ, ов свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. қариби хона да магазин, мактаб, ҷамоат, саддиқ наздик будай. нарша бардурои азизам 140,000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. номерои телефонош ватсап дора, занг зада маълумоти бештара мегирен. 140,000 сомон. пули урусӣ қатъи 750,000 рубл мешидай. ноҳияи Кушониёна бардурои азиз, касе ноҳияи Кушониёна намедона, номи пешинаш Бохтар буд, ҳозир номи наваш Кушониён кардагиян. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. бисёри бардуро менависанд ки аз шаҳри Хуҷанд ам квартирои арзон ана партоен. бардурои азиз, ин ҳами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, райони Пахтакорш да будай. касе мисол бо ай Хуҷанд дем фаҳмиден магҷоша гуфтесам. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 30 квадратни метр. чӣ хеле гуфтам, ана шаҳри Хуҷанд, Пахтакор. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки спутник қатъи раҳ гуфтагиай. инам маълумот додагиай. мисол касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештара мегирен. нархш бардурои азизам 140,000 сомон мега. 750,000 рубл мешидай. номерои телефонош номерои тселай, касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен.
дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хона мошин чизе ки роӣ кардан ҳаракат кардан барои шуморо гуфтум ақияда комментария фасона мехонем баъд хайрихиш мекунем. хуршед навистае ки гил дар болои лата лайка задам ба шата. дӯстони азизам шодмон навистае ки гана гил дар болои товус гилбаз бихонид кани мега то гилбазма нахонӣ не лайкай не панҷи ситорача. хай дӯстони азизам ҳана гафа бисёр намекунем бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза чизе ки роӣ кардан ҳаракат кардан барои шуморо нархошона гуфтам фикр мекунам ки нархҳои зур буд маъқул шуда боша лайка биҷиқ касе меҳмон бошӣ мисол ана подписатсия кардагӣ набошӣ подписатсияра биҷиқ зангулара дар боло гишмонед ана лайка биҷиқен иншолло ки як рӯз на як рӯз хонаҳои мисол ана арзон ба чени дилтона меёвенда ҳами канал иншолло барои он подписатсия кунен шерои нар дастгира фаромӯш накунен и видеора ана поделитсия кунен имо ватсап чи сайте дорем поделитсияш кунен. дӯстони азиз касе ки то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездара бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. раҳмат барои дастгиритон раҳмат барои лайкотон раҳмат ки дар комментария фикрҳои аҷоиботона менависен. бардурои азиз хайрихиш мекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва касе ки ана хона надорад худованд тезтарак соҳиби хонааш кунад. омин. аллоҳу акбар. хайр бардурои азизам.